сардори раёсати минтақавии гумрукӣ дар вилояти Суғд Исматуллозода Баҳром Абдуғаффор зимни нишасти хабарӣ ба рӯзноманигорон маълумоти мушаххас дода гуфт ки ҳаҷми умумии гардиши мол дар қаламрави гумруки вилоят ба 2 миллиарду 42 миллиону 710 ҳазор доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико расид, ки нисбат ба соли 2018 ба маблағи 27 миллион доллар ё ин ки 1,34% зиёд мебошад. Аз ин нишондод содирот 471 миллиону 156 ҳазор доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико нисбат ба соли гузашта 88 миллион доллар ё ин ки ба андозаи 15.83% кам мебошад. Воридот бошад 1 миллиарду 571 миллион доллар ё ин ки нисбати соли 2018 ба маблағи 115 миллион доллар ё ин ки 7.9% зиёд мебошад. Сардори раёсати минтақавии гумруки вилоят инчунин қайд намуд ки дар самти мубориза бар зидди ҳуқуқвайронкуниҳои гумрукӣ раёсат 2106 ҳолати ҳуқуқвайронкуниҳои гумрукиро ба қайд гирифтааст, ки нисбат ба ҳамин даври соли 2018 1041 ҳолат кам мебошад. аз миқдори умумии ҳуқуқвайронкуниҳо 38 ҳолатро ҷиноят ташкил медиҳад. ҳамзамон гуфта шуд ки дар моҳи сентябри соли 2019 дар якҷоягӣ бо ҳамкории хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд як ҳолати ҷиноят нисбати интиқоли ғайриқонунии маснуоти заргарӣ ба миқдори 5441,47 грамм ошкор карда шуд. аз шумории умумии ҳолатҳои ба қайд гирифташуда нисбати 2086 ҳолат парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ оғоз карда шудааст. Инчунин дар натиҷаи пешбурди корҳои фаврӣ ва фаҳмондадиҳӣ ба миқдори 693 адад телефонҳои мобилӣ бо арзиши гумрукии 17.4 ҳазор доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба расмияти гумрукӣ дароварда шуда ба маблағи 31.2 ҳазор сомонӣ пардохтҳои гумрукӣ ситонида шудааст. ҷиҳати таъмини иҷрои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиати шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ дар соли сипарӣ гашта аз ҷониби роҳбарияти раёсат 18 муроҷиат ва дархостҳои шифоҳии шаҳрвандон қабул ва баррасӣ карда шуданд. роҳбарият ва кормандони раёсати минтақавии гумрукӣ дар вилояти Суғд фаъолияти минбаъдии худро тибқи амру дастурҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарору супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва хадамоти гумрукӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда тамоми имкониятҳоро барои иҷро намудани нақшаи пардохтҳои гумрукӣ, таҳкими қонуният ва пурзӯр намудани фаъолияти ҳифзи ҳуқуқӣ истифода хоҳанд бурд. гузориши Парвина Аҳророва, Нодирин Насимзод барои барномаи иттилоотии Паёми рӯз.